алексей навальний мухолифи президенти русия владимир путин дар моҳи январи соли 2021 дастгир ва зиндонӣ шуд. моҳи августи соли 2023 ӯро бар асоси парвандаи ташкил ва сармоягузории созмони тундгароёна ба 19 соли зиндон маҳкум карданд. навальний худро бегуноҳ медонист ва ҳукми додгоҳро дорои ангезаи сиёсӣ хонда буд. ҳомиёни ҳуқуқ ӯро маҳбуси сиёсӣ эътироф карданд. бо фошкориҳои фасоду ришват дар ҳукумати Путин ва наздикони ӯ ва ҳам даъватҳои пайвастааш ба адлу қонун, навальний тӯли солҳо даҳҳо ҳазор пайраву тарафдор пайдо карда буд, ки бо як ишораи ӯ дар шаҳру минтақаҳои гуногуни Русия ба хиёбонҳо мебаромаданд ва эътироз баён мекарданд. ҳазорон нафар аз онҳо низ боздошт ва зиндонӣ шуданд. дар соли 2020 вай заҳролуд шуд ва пизишкони олмонӣ муайян карданд, ки ин заҳр шабеҳи маводи навичок будааст, ки ҷосусони рус бо он мухолифони Путинро заҳролуд мекарданд. соли 2021 ҳангоми бозгашташ аз Олмон ба Русия, навальний дар фурудгоҳи Омск боздошт ва ҳамин тавр то дами марг дар боздошту зиндон боқӣ монд. то ин лаҳза раҳбарони чандин кишвар ва созмонҳо дар робита ба марги навальний вокуниш карданд. садри аъзами Олмон Олаф Шулц гуфт, навальний ҳаёти худро фидоии ҷасорати худ кард ва вазири корҳои хориҷаи Фаронса Стефан Сежу изҳор дошт, ки марге дар зиндон воқеияти режими Владимир Путинро ба ёди мо меорад. раиси шӯрои Аврупо Шарл Мишел гуфт, навальний қурбонии бузурги мубориза барои арзишҳои озодӣ ва демократия аст.